ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Дастин Порие прогнози худро дод. ислам ҷангвари хеле эҳтиёткор аст ва ӯ намегузорад ки дар чунин муҳориба зидди Дастин Порие иштибоҳ кунад. Дастин ҷангвари беҳтарин аст, аммо ин муҳорибаи вазнин барои любой ҷангвар аст ва ма ягон касро намебинем ки дар ояндаи наздик исламро шикаст дода тавонад. ислам то он дараҷа ҷангвари хатарнок аст ки ма ба ғалабаи фаврии ӯ бо тариқи сабмишн боварӣ дорам. бо эҳтимоли калон ӯ Дастинро нафасгир мекунад. савол танҳо дар он аст ки ӯ ин корро дар аввали муҳориба ё ин ки дар раундҳои охир мекунад, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки Волкановский бо ислам ду маротиба муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо шикаст хӯрда буд. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра боварӣ дорад ки Ислам Махачев ҳам Дастин Порие ва ҳам Арманд Сарукянро шикаст медиҳад. ҳамаи муҳорибаҳои Махачев зидди зарбазанҳо як гуна аст. ӯ онҳоро ба замин меафтонад ва баъд дар замин ғалаба ба даст меорад. лекин мо оиди ММА гап зада истодаем ки дар ин ҷо як зарба метавонад бозиро дигаргун кунад ва Порие чанд маротиба исбот кард ки зарбаҳои вазнин дорад ва ӯ рақибро ба нокаут равон карда метавонад. лекин ма фикр мекунам ки ислам ӯро шикаст медиҳад. оиди Арман бошад, пас ӯ ҷангваре ҳаст ки мехоҳад тамоми муҳорибатро дар замин идора кунад ва ӯ зидди Махачев имконияти ғолиб шудан надорад. албатта ин намуди варзиш пешгӯиношаванда аст, аммо ма фикр мекунам ки ислам ҷангвари пуртаҷрибатар, гуруснатар ва босабртар аст. ӯ аз Арман дида бартарӣ зиёдтар дорад, гуфтааст Оливейра. дӯстон, шумо бо суханҳои Оливейра розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. варзигари тоҷик Муин Ғафуров пеш аз муҳорибааш нақшаҳои худро дар UFC гуфт ва ҳамчунин ба мухлисони худ муроҷиат кард. ҳама ба UFC барои камарбанд меоянд ва мо низ ният дорем ки ин камарбандро ба даст биёрем барои бародарон ва ҳамватанони худ. ма кӯшиш мекунем ки барои ин корро кардан меҳнати зиёд кунам ва иншааллоҳ фикр мекунам ки ман ин корро карда метавонам. салому алайкум, ҳазор раҳмат калон ҳама бародаро, ҳама мухлисои тоҷикро ки ҳама вақт шумо дар ҳар як ҷое ки ҳастед, победа ё ки поражение, дар ҳар як фарзанди тоҷик шумо мақсад балички мекунед ва дастгирӣ мекунед. як борга ҳазор раҳмат калон мегӯям шуморо. иншааллоҳ рӯзи 22 июн дар Саудия Арабия бой мегузара, ҳаракат мекунем ки дар ин муҳориба дастболо шавем. худо наматона нигоҳбон боша. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 22 июн дар Арабистони Саудӣ зидди Кюнг Хоканг мегузаронад. ҳамчунин дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад ва мо ба ҳар дуяшон барор ва ғалаба орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.